شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلاما على من يشكر. لما تذل نفسك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهي وتأمر كريما لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر. ما كان البلاء إلا امتحان لصبر عواقب جشع العالم ظاهرة تؤلم وعسى أن تكره الخير دون أن تدرك الأسى فاني لروح طاهرة تؤمن تفرج على امرئ من حيث لا يحتسب فإن كان لليأس مدرسة فلا تنتسب. الشر كالرزق الحرام لا يكتسب للحال مع طقوس الزمن لكن لا تنكسر. салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз саҳаркати маънам хали билинчикои мулоимаки хушрӯ тайёр кардам. дӯстони азиз, иҷа ман рафтам ай магазин 8 литр шир овардам. хали мехти упаковка 60 рубли. 1 литрша вай кадагим да плита мондагим гармакш кадестам. بعد اینم خیلی کمتر پمیدور گرفتم. حاضی نشان میتیم تو که در این خانه ما با چی نویگری هست. خلاصه تا آخری نوار با ما بیمانه دوستانی عزیز. بعد وای بوتیلکا چه مایده که بعد خلاصه ما یک تا نیم لیتره بقلاشکا گرفتم. даҳнакша бридмиз соскачая ай даронаш дуровардам штоби ҳами бузича бихӯраву мақсад аз ай таҳти дил сер шава. ҳозир шира гар мекунам да и мерезам мебарам бузичаҳои навтаваллудшидагира бо да шумо нишон метиҳам сегоникам. ба ёд дошта бошен бизи сирхи калоне ки нишон додум то нагуфтам ки таваллуд кадагӣ нест. анаму бизи сирхи калонмон ба фикрам як 14 сола ҳастай. анавай анами ҳар сеша ҳами бегаҳ 1 феврал соати 8 бегаҳ душанбе таваллуд кард. имрӯз сешанбе 2 феврал. анами хе дӯстони азиз дута сафедаку вайш сирхак бигем бизи ҳами модаршон гӯё ана вайда ваяй монандайда анами копия очашай анами аи сафедакон не очашон анам хали цветай нишон додаги будам тона. анаку ҳози ёдама шир овардам. ҳози вай очаш бигем бегони широша ҷӯшида овардем. ҳози уқашире накадай ки ё сер кунан. خلاصه شیری مگزینی رفته آوردم شونه در 600 سم بگیم ده نتونستی هزی. دوستانی عزیز با بوتیلکا نیودوب نشید وای کدم با بوتیلکا وای در بقلاشکچه نیودوب نشید رفتم می آوردم سروسیمای بعد خودسته ایه سوسکر ایده هش برآوردسته. هوی کنده هن تا آخی با баклажка неудобный бачи даг ман наметонам хурда айлав дашон мереза. با ия овардам. хайра дами духтар ман буда бутилкош буда азоб намекашем. иш сершид акоз ё майда ки бадан бисёну мехӯран охе. ними ҳамин бутилка 180.
ёша мақсад ита намешавада баъд асоси баъд дастам даҳанша мехапам баъд дасти дига мемакунам. Дина штативм омад рафтам ма гирифтам штативма вай штативм хулоса ами Wellbers чизе ки заказ мекунен духтаро ҳатман проверка кунен да ҳамуҷа да 2000 штатив заказ кардам ҳамуҷа ҳуй кардам пулти управленияш набудай отказ кардамша магарам бо айсар заказ кунам. дӯстони азиз паспорт ма ҳазорон бор шукри худованд гирифтем беҳисоб шукронаи аллоҳи меҳрубона мекунем ки мақсад 9 сол дар ҳамин ғарибиё азоб кашидем мақсад баъд и документои иҷо осон нест кадоме ки дар ҳамин ғарибияй медона хулоса беҳад қинайда иҷа кадоме ки мақсад ба ҳамин паспорти Россия чихе бигем ҳамин паспорти Россия дар корашава мақсад ба ҳамин муҳтоҷай аз худованди якаву ягонаи меҳрубон дуо мекунем ки ҳаматон ба орзутон бирасен ягон ғариб мақсад азоб накаша худованд ҳамаи ғариборо дар паноҳи худаш нигаҳбон шавад. И ба роҳи осон набуд бисёр азобо кашидем бисёр меҳнато кардем бисёр мушкилиҳоя паси сар кардем ба орзумон расидем бигем ҳам мешава мақсад чанд боре документ меспориву якташ хато мебирояу мегардонанд одам хеле роҳафтода мешава барои ҳамин ба шумо маслиҳат ки роҳафтода нашавед худованд ҳамаи мушкилие ки дод бо худаш роҳҳошам нишон метиҳа роҳҳошам ҳуй мешава ҳазорон бор шукронаи худованд ки мо гирифтем. материнский капитал ма туғурӣ кардам акнун дар оянда бисёр планои бисёр дорум азбаски мо дар деревни зиндагӣ мекунем он касоне ки дар деревни зиндагӣ мекунанд то кӯдакои мақсад то 3 сола бо ай тарафи давлат гов метиҳанд мақсад метавоне ки рафта муроҷиат кунен дар шумо гов метиҳанд бепул ай тарафи давлат ба он касоне ки дар деревни зиндагӣ мекунанд ба он касоне ки кӯдаки майдаи то 3 сола доранд. бо чӣ гуфтаним дар иҷа роҳҳош бисёр ҳаст мақсад бо чӣ коре мекунам намекунам дар оянда ҳатман ба шумо хабар мерасонам говмам гирифтам гав мезанам гов ихелай гов мақсад во пла метиянд пла да картат мепартоянд то 60,000 ай ба фикрам ту мерай гова мехарӣ договор мекунӣ қати одам ӯ договора мебарӣ мақсад да ӯ ҷое ки пла гузарондан мебарӣ нишон метӣ хулоса вай мекунӣ ҳар як 3 моҳ пас ту ай ӯ гов чанд қашир ҷӯшидӣ ҳамаша докладоват мекунӣ да давлат то 1 сола баъди 1 сол дига мақсад намекунида дига отчет намеспорӣ мақсад бихоҳӣ гова мемонӣ нахоҳӣ гова мефурӯшӣ ана мехалай ами то 1 сола мақсад ҳамаи отчетҳои ӯ гов касал мешава чӣ кор мешава намешава ҳамаша бояд дар давлат бирасонӣ. намеха дӯстони азиз пропискаи постоянӣ кардем худо ба шукр худованд он касоне ки мара дар ҳамин паспортгирӣ ёрдам карданд ба ҳамаашон раҳмати хидма мерасонам раҳмати бепоён худованд аз ҳамаашон розӣ бошанд ба касбу корҳои ҳама одамое ки ба ман ёрдам карданд файзи баракати алоҳияшон бирезонанд агар ки ҳама одамҳо ҳамин видеои мара тамошо дошта бошанд ҳазор раҳмати калон барои ёрдам барои дастгиритон. дӯстони азиз ма барочаома ҳамаша бурда маконда дар пеши очошон мондум иёша сер кунондум аҷа обед шидистай дамо соат 1 шидистай хостум ки камтар гӯшту картишка вай кунам
бирён кунам, баъд дар тушени монда, дар программаи тушени мултиваркада монда пазмшона хусай имрӯз ким či хайли хидма ҳис кардестам, ранги ҳарӯза 100% хидма ҳис накардестам. Картошкаома пешакӣ вай кардам, мариноват кардам, кати приправаи универсальни солью мариноват кардам, камтар истодан ака вай мекунам. Ака гӯшта бирён мекунам, кати пиёзу болгару, баъд картошка кати камтараки дига таф метиҳам, баъд дар тушени 1 соата мемонамша. Хулоса ана михел ана мехе гӯштакома саб сирха кардам. И гӯштаи руғандора ки яхе руғани приятния мехри, и руғанакои бамазза барои ҳамиқа кати руғанош андохтам. Мақсад ову намешавад ки руғано бироянд, ҳамихе меиста. Пиёзам сирха кардам, болгариам ина камакаки дига ҳози беста вай мекунам. Ака картошкаша меандозам. Ана мехе картошкамам сирха кардам, ака вай 1 қошуқи калон тамад меандозамша, камакаки дига таф метиҳам, баъд ним стакан ов андохта дар программаи тушени мемонам 1 соата. дӯстони азиз, дар иҷа ма параллелна вақти авқот кардам пирогам кардан гирифтам. Сабаби зард омаданаш ман маслаи мақсад фақат авқот кунак меандохтам. Икарат сливични масла андохтам, 100 грамм бигем овкада андохтам. ина мехе омад не кӯдакои ман ина мехе обични пирогка хушрӯ мехӯранд. Мақсад ҳозир ман бигирам дар болои и сахарни пудра кунам, шоколадни глазур кунам, мақсад бигирам дар болои има чормағз кунам, дар дараш чормағз кунам. Ҳамаш ҳаст дар хонам, чормағзам ҳаст, глазурам, сахарни пудра ҳам намехӯранд. ҳамин кӯдако намехӯранд. дӯстони азиз, ина мехе авқотам тайёр шид. гӯшбиронам бигем хато намекунем. кати картошкашира дора ки ба маззаи хушрӯ омад. Картошкаи агароти худам, зардак, маззаш вапше дигара, ширинай. Мақсад картошкаи бе дорувай мо дору намекунем, ба оби боронай ҳамаш. Картошка бигем 100% ба маззаи хушрӯвай. дар иҷа 2 дона помидорам хе калонак реза кардам. пирогам хе майда реза кардам. пирогам аҷоибот ширинаки ба мазза омадай. хаем хе чой дам кардам дар иҷа. акмо кати Муҳаммад Мустафо абед мекунем. кадоми хурдаиста боша иштиёи таом ба мо низ ҳамчунин. дӯстони азиз, Фотима ховай хулоса мо хумон абед мекунем. бе Фотима вай хес бо вайда аддел наметиҳем. дар ҳамин ҷо дӯстони азиз бо шумо худоҳофизӣ мекунам. то видеоҳои оянда сарбаланду хонобод бошед. дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон.